овозхони ҷавон Наимҷони Сайдалӣ бо чунин тарнаҳояш мехоҳад дар қалби пиру барно ҷой гирад. дар оилаи санъаткор ба дунё омадам. пазироии гарми мухлисон ӯро водор мекунад то тарнаҳои ҷадиде рӯи кор орад. Наимҷони Сайдалӣ тоҷикона месарояд ва профессионали кори худаш ҳастанд. як рӯз ба ҷои ман ҳофиз шуда бубин. ҳунарманде ки дар ҷудои санъат қадамҳои боҷуръатонае пеш мегузорад. аз аввале ки сарояндагӣ кардам то худи ҳозир 164 суруд барои бинандагон пешниҳод кардам. ман дигар ошиқ намешам, ба касе лоиқ намешам. Наимҷони Сайдалӣ дар барномаи навбатии ҳунар. як овози хубе дорад, як овозе дорад ки бисёр дард аст. ман надидам меҳри дилбар. шоми якшанбе дар телевизиони Душанбе. عاشقی نکن برادر